ана ҳамин 5 шаҳре ки мо номбар кардем бо дастури роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки дар ҳолате ки шумо як фарзанд ҳастед ва падари шумо аз дигар зан бо фарзанд дорад ин чиз аз курс вобастагӣ дорад. Ба ҳамин хотир гап тафикр ки ба гап за бародар илтимосон мекунам. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Як хушхабари дигар ба маълумоти шумо мерасонам. Худо розӣ бошад, рӯзи душанбе, рӯзи финали конкурса аниқ мекунем. Айни ҳол билет ҳастай. Нафарҳое ки мехоҳед билет харидорӣ кунед, нархи як дона билет 99 рублай. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номеро картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон кунед. Тамом. Охири бозӣ омадагия билет кам мондагия ҳаракат ки ба 99 рубл метавонӣ соҳиби мошин, пул ё телефон бошай. Бодро вақти хита бисанҷ ва мо рӯзи душанбе финала аниқ мекунем. Билетҳо тамом мешаванд уже. Таъсиси 5 гурӯҳи корӣ дар 5 шаҳри Русия барои шиносоӣ бо вазъи муҳоҷирон. Чихеле ки медонед, дар Федератсияи Русия вазъияти муҳоҷирон камтарак дар тангӣ қарор дорад. Оиди рейдҳо дар назар дорем ва махсус барои ҳамин масъала гурӯҳҳои корӣ дар 5 шаҳри Федератсияи Русия ташкил карда шуд. Бо супориши раиси ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти муҳоҷирони корӣ дар Русия 5 гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд. Яъне ки бо супориши роҳбари давлати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 5 кишвар гурӯҳҳои корӣ ташкил доданд ки мушкилиҳои муҳоҷирон бартараф карда шавад. Гурӯҳҳои кории мазкур тибқи супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни онҳо аз ҳисоби вазорату идораҳои дахлдор таъсис дода шудааст. Гуфта мешавад ки дар асоси супориши ҳукумат 5 гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда ба шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирск сафарбар карда шуданд. ана ҳамин 5 шаҳре ки мо номбар кардем, намояндаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ана ҳамин 5 шаҳри номбар кардаи мо гурӯҳҳои кории худшона ташкил кардагиянд ва аз мушкилиҳои муҳоҷирони тоҷик бохабар мешаванд ва роҳи ҳалли мушкилиҳоро осон мекунанд. Гуфта мешавад ки айни ҳол ҳамин гурӯҳҳои корие ки таъсис додагӣ ҳастанд дар Федератсияи Русия дар рӯзҳои наздик аллакай бо нақша гирифтанд ки вохӯриҳо бо муҳоҷиронро таъин кунанд. Тамошобинони азизу гироми қадр, умедвор ҳастам ки ин як хушхабар барои мардуми муҳоҷир дар Россия мебошад. Акнун интизор мешавем ки баъдан гурӯҳҳои корӣ чӣ намуд вохӯриҳо мекунанд ва дар куҷо мекунанд. Худо розӣ бошад, бо ҳамаша ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигирем. доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як кас навишонда ки ассалому алайкум, ман 18 сола нестам, дар Москва қарор дорам, регистратсия дорам. Агар мара қапан чӣ меган? Дар ҳолате ки 18 сола нестиву регистратсия доштагӣ бошӣ, тамом ҳичи намеган, чунки ба шахси ноболиғ патент кардан зарур ва ҳатмӣ нестай. Як каси дигар навишонда ассалому алайкум акаи Сорбон, раҳмат пешакӣ. Ман дар оила як бачаем, отама аз зани дигариш бача дорам. Мара барои хизмат ғам метан, ман сардори оила кардагиам. Бо ғам метан яка писари дорам байни билет. Дар ҳолате ки шумо як фарзанд ҳастед ва падари шумо аз дигар зан бо фарзанд дора, писар дора, тд писар ба ҳисоб намерад. Дар ҳолате ки модар агар аз д мард як фарзанди дошта бошад, дар ҳолате ки модар ҷудо мешавад, шавҳараш бо шавҳар мекунад ва бо бачадор мешавад, дар ин ҳолат д бача ба ҳисоб мешавад ва баъдан ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунад. Як каси дигар навишонда як савол, вақти рафтан аз Русия то чанд рубл бурдан мумкин аст? Вақти ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан ё аз Тоҷикистон ба Русия сафар кардан то $10,000 мумкин аст. $10,000 ба рубл ҳисоб ки чанд қадаре ки шавад. Як каси дигар навишонда ти нархи патента намедонӣ чӣ хел хабарҳои нав мерасонӣ. Нархи патент ма гуфтам ки аниқ нестай.
бо ана ҳамин гуфтушунидҳое ки дар байни мардум рафтаистай, баъзе нафарон меган 11 000 меша, баъзе нафарон меган 24 000 рубл меша, яъне 4 маротиба зиёд мешавад. Ман приблизительно гуфтам дар видео мамихе, лекин и таздиқ ва аниқ шидагӣ нестай, бесаводи пастфаҳм. Ман дина дар видеом гуфтам ки ҳамин чиз қонун нест, ба имзо расидагӣ нест, ҳичи шидагӣ нестай. Як каси дигар нависонда: салом бародар, агар дар учёт монанд повестка мебиёрам, пропискам временияй, пешакӣ раҳмат. Дар Федератсияи Русия вақте қарор дорен, шаҳрвандии Россия дорен, времени прописка доштагӣ бошен, агар дар учёти военӣ монда бошен, баъдан мобилизатсия ё ба артиш сафарбар кардан тааллуқ дорад. Агар дар военӣ учёт набошӣ, дар ҳолати времени прописка доштан шуморо даъват намекунанд. Як каси дигар нависонда: ман якта писар дорам, аблавам мегирад ё ин ки не. Агар дар назар дошта бошӣ ки чанд фарзанд дошта бошӣ, аз хизмат озод мебошӣ, 2 фарзанд дошта бошӣ, баъд аз даъват озод ҳастӣ. Як каси дигар нависонда: дар бозитон бародар чанд дона билет дорен? Мегуфтен дар конкурс ҳамагӣ 7500 дона билет мебошад. Боз як каси дигар нависонда ки ассалому алайкум, акаҷон мегуфти даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Ҳамирам мегуфти 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. Ҷурабек нависонда: салом ака, пас чаро аз мо 14 сомонӣ гирифтанд? Гап дар сари 3 ё 4 сомон нест, лек мардум фиребӣ хуб нестай. Бародари азиз, ягон каса фреб накарда, и хеле гап наза. Аввал камтарак гап та фикр ки ба гап за. Та худат одами ба ақл бошӣ, ҳар рӯз курса дидесай ки курс чӣ бозӣ кардесай. Рӯзе ҳастай ки ҳамун пули 99 рубли шумо 14 сомай. Рӯзе ҳастай ки ҳамун 99 рубле ки шумо мепартоен 10 сомонай. Ира ягон кас худаш бозӣ намедонад. این چیز از کورس وابستگی داره. به همین خاطر گپ تا فکر که بگپ ز برادر التماس میکنم. یک کسی دیگر نویسنده که از روسیه برآمدن ممکن نیست. ماشینا گرانیتسا میبرن، ماشینا گرانیتسا میبرن، 100% میبرن. از روسیه هم آدمای دا برآمدن ممکن نیست که به نامشون پویسکا اومدگی. یک کسی دیگر نویسنده برات دو فرزند را خدمت میبرن یا اینکه نه. دو فرزند داشتگی ها از دعوت کنی به خدمت حربی آزاد هستند. باز یک کسی دیگر نویسنده نیمی مهاجرانی تاجیک اجیدن برای همین دپورت کرده ایستاده است. نفهمیدم مقصدی گپتون، مقصدی سوال بود، چی بود نفهمیدم. برادر عزیز بخششی زیاد. تماشاچیان عزیز، ویدیو را جمع بس میکنیم تا نوارهای دیگر. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.